Чину бин мо шумода савол надорем, барое ки мо шумода гап надорем. Хайр гап надошта бошӣ. Гап нест. Чиё мара фарқ Бегӯ ки чанд нафар мухлисотон барои шумо савол равон кардем ва аз мо хоҳиш карданд ки ҳамин саволҳои расонед, ба саволҳои мо ҷавоб гӯяд. Марҳамат. Чину бин ассалому алайкум. Ман бобоҷон валихоҷаев ҳастам, продюсер, режиссёр. Сангали Мирзоев, шумо мана навро мешиносед. саволи ман ба ҳунарпеша шиёсати ҷумҳурии Устод Сангали Мирзоев ин аст. ман аз рӯи нақли шоҳидо, мисол падаро, ҳама медон бисёриҳо ман тахмин карда медонам ки акаи Сангали Мирзоев аз соли 1977 то ҳамин рӯза тӯй меранд. Ягон шанбе якшанбе бетӯй нест, на зимистон, на тобистон, аку сезон хай, аку ҳама медонад ки акаи Сангали ёфта намешавад. акаи Сангали ҳамин дар байни ки ҳамин чилу чанд соле ки шумо тӯй мегардед, ҳазорҳо ҳунармандон сар кардану бас кардану нест шудану дигару дигар. Ман изакаси ягон каса расидам. шумо сири ҳамин чиза биед ки шумо ин ҳам сир аст, ҳам дарс барои дигарон ки чӣ хел шумо тавонистед ки ҳамин қадар вақт мисол гуфтем рӯзҳо ки на плаву истодем. Чину бин вақте ки кай барномаи мо анхел шудааст ки калимаҳои оврупоиро мо истифода бурдем. Синтез. Як марди еврей мурдестаю ҳама болои сар мегӯянд ки хай ҳамин сири ҳамин чоя гап занаш аввал медрӯя, писар баъд медрӯя, баъд ахир писараш медрӯя, баъд мегӯя ки ҳамин сири ҳамин уже мурдестайда. Баъд мегӯя сири ҳамина гап зан. Бачам сири ҳамин ки чои қоқа бисёртар будост. Чои дигда яъне ки чӣ гуфтадем, ҳар як ҳофиз ҳунарманд маводаш, яъне ки агар сароянда бошад маводаш ҳамин сурудое ки вай мехонад, яъне ки материала мегӯем, яъне ки асlan маводи ҳисоб мехӯрад, маводи сароянда, маводи мана актеро ва чӣ қадар рол бозӣ кард, чанд қадар кинода бозӣ кард, ин аст. Чӣ қадар кинода бисёр бозӣ кард, чӣ қадар ютуб да гозир, мана Қадами Қурбон чӣ қадар ютуб да киданша мана мардак гозир тамоми ҷо ки мера мешиносанд. Моро агар ҳаминҷа то ҳамин Шаҳртуза бишиносанд, ӯ одама дига Ӯзбекистону, Қирғизистону, Арманистону, Ҷармани ҳама мешиносанд. Як рӯз ҳамин як кас хона омаду ҳамин наберам пеш баромад, мардум тоҷи мо бисёр як расм доранд ки баъд ҳамун киссаи ҳамун наберашо ки бачада ба ягон 10 сумай 20 сумай бояд ҳам дуромадагӣ бутиак ҳамхели баъзи мардум да расмай ма мегӯм ки ягонта ҳам фелтона напартоен ҳамун омаду 50 сум набераи мана дод. Ӯ набераи ма ҳамин хел мехонд, суруди Чину мехонду, суруди ана ба худо ман ба худо ҳоли ҳамин хела мехонд. ҳамун 50 сумара гирифту гӯ ки малика киштии бобота дига ма гуфтам ина бидги шер чину чин чӣ қадар мардум гӯш кард, чӣ қадар хондан. Яке ма бо мегӯм ку ма хафа нестум аи кор, лекин зур охи суруди малика кишти бобота зад. Байди мар чини мара байди ба худо ман ба худо ҳоли парешон дорум гирифт ҳамара рости гап яктарафа карда набераи ма ҳамин чира хунд. Баъд фаҳмидам ки дар ҳамун боғчаи кӯдакона ҳамунҷа ҳамун коргарои ҳамунҷа баъзан корушона карданда ҳамин байда мемоҷанд. Ӯ кӯдаки майдада дар гӯшаш ҳамин мондааст. Аку вайёра ма дига органои маъмурида дода натонам. Чину бин ман умедҷон ашуроф ҳастам, ҳунарманди бахши фарҳанги ноҳияи ёгон. мехоҳам ба Сангали Мирзоев як савол тиям ки ҳамин акои Сангали шумо чин мегед, ҳамин чӣ намешинед шумо? Рости гап ман нафаҳмидам. чин дар ҳозир ман пешаи маънии асосии чина дар инҷа кадом чира дар назар доштан. Ана як вақт ҳамин байда нав сар карда будам чина хондан, тамоми ҳамин ресторани ҳамин якашинорда тӯидаем, ҳамин чина сар кардам ки як 10 хитои хест омад ман сурат баё хӯршоги ма ҳамин чин бута ҳамун чина хитоя дар назар. Хоб
ана ма бай умеҷон гуфтанем ки дар иҷа бародаро чину чин гуфта яъне ки чину абру яъне ки симо чин меган ёко чину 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 чин муи ту камчину чин чину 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 чин зулфи ту парчину чин ман ҳами чин ҳам чин гуфта вақте ки меган ки дар бораи ошиқиш мехонам бисёриҳо дар бораи ҳами суруди вақте ки устод аҳмад боқул мехонданд мо бисёри ёш будем мегуфтанд чархофалако маро ба чарх овардӣ кулоб будум маро ба балх овардӣ кулобӣ будум оби ширин мехӯрдум кулобӣ будум маро ба балх овардӣ ҳоли бисёр меган кулоб будум ман ирам эҳзом метавонам барои шумо дар вақти СССР ман ёд дорум мардуми ғарм мерафтанд дар анами ӯзбекистон дар заводҳои пахта муҳоҷирӣ мекарданд муҳоҷират мерафтанд номбой ҳамин яъне ки як чи қити лоямуд кор кунум биёрум кӯдакора вай кунум вақте ки ҳамун мардак мерава барои чӣ номи кулобу номи балх аст баъзан мегӯяд ки бад ниёдам кулоб ман бародаро вай ай кулоб коркунӣ меравад балх мерава коркунӣ ҳоли бишкеле ки дар ҳаёти бовар дорам ки тамоми агар ҳамин муҳоҷирои мо гӯш кунад намира бовар дорам ки қариб 80-90% ҳамин азобҳоро кашидаги аст аввал мерава як бор фиребш мекунанд аввал мегирад ҷои хоб намеёбад гӯш нагибе ҳамун муҳоҷира меравад дар балх коркунӣ меравад ҳамон вақт мумкин ягон корш барор намегирад ки 1-2 сол омада наметавонад 2-3 сол ана ҳамон вақта баъд мегӯяд ки оҳ чархо фалако баъд сини самову сини фалак мегӯяд ки чархо фалако маро ба чарх овардӣ кулобӣ будум мара ба балх овардӣ кулобӣ будум оби ширин мехӯрдум и дар назар надорад ки маънош ки оби ширину оби тамоми оби ширин хуб не зиндагӣ хуб дар ӯ вақта оби талхи ватан ширин метоба аз асалда баъд мегӯяд ки кулобӣ будум оби ширин мехӯрдум саргашта маро ба оби талх оварди дар иҷа ҳам балха дар назар надорад ки обуш талх аст лекин дар ғарибие ки ӯ менӯшад ана ӯ вақта об дар назараш талх метовад ана ин хел гуфтагем баъд ҳамун маъшуқаша ба ёд оварда мега чину чинане ки чинут яъне ки рӯи ту зулфои камчини ту ана хеле гуфта дар назар дорам ана умедҷон бафаҳмонед ҷавоб ба саволи шумо шину бин салому алайкум ман шӯраҷон камолов ҳастам рассоми либос и коргардон дар театр ба Сангали Мирзоев чунин савол дорам акай Сангали шумо боре ба туй дер кардаед ё ки дер омадаед баъд чӣ шуд воқеан шину бин ин кадом нафаре ҳаста ки чӣ воқеаро мумкин медонад ай ҳамун воқеа медонистаги мо бародаро оби равон бехаси хушоб нест одамӣ аз айбу ҳунар пок нест ҳамин мо дар проблема як одами дига ба ҷои зиқ шавем хирсан мешем шумо аҳамият додаге намирад дига як одам як зиқи дафта мо хирсан мешем ки ана бин вай хир шуд не ки агар як одам як чиз дар ноил шуду як ҷоиза гирифт ё ки ягон шеъри хуб хон мо ҳатман бояд ки ӯ одама як гапи қабеҳ бизанем барои ҳамин мардум ман шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин чизҳоро аз дил буроред хирсан шавед дар хирсандӣ як одами дига не ки дар як хатогӣ як одами дига ман намедонам ба чӣ ном дошти касо шӯҳрат ман намедонам кадом деркадагӣ ма фаҳмонам азбас ки дар мана пеши ман як бародари файзободӣ актёри мана файзобод дар иҷа қатима шитаге номо чӣ буд ман медонам ролора нағз боз мекин зури номо чӣ буд Шӯҳраи ҷумҳурии Тоҷикистон оне ки дар тамоми сартосари мамлакат ӯро мешиносанд ака номо чӣ буд шӯҳраҷон ман як ҳамин вақт файзобод тӯй гирифтаму او وقت خیلی نمی‌نوشتیم دوشنبه او چند هر روز توی بود دوشنبه سه‌شنبه چهارشنبه پنجشنبه بعد ما یک دو سه چهار میموندیم همین با تمام هیئت انسامبل همین در اومدم خونه همین توی دور داو همین چنگ دود کدا و چند بوری می‌کنم نگاه میکنم همین استول جمع کردگی موندگی کدی کتوش
пай фурмадам ман гуфтам ҳоли стул мондагӣ нест иқа дер кадӣ гуфта гап мезанӣ хеле туи ма дина учен дига хеле телефони мобили набуд ягон чи набуд дига нам хеле торафи як сутка дер кардам деки ҳамон вақтам дили туйдора ёфта у вақта туйдор бояд одама бикшад деки дили туйдора ёфтам бод 2 соат 3 соат ҳамин пешдорони калон доштай учен ҳамин чи нав баромадагӣ буд ҳамин видео запис ҳамин видеокамера нав баромадагӣ буд ба гуфтам ки бия ки ма кирои омадан ма хел намерам ҳамин дар запис бия ки ма ҳамин дар туи шумо як сутка пас омада боша иштирок 3 соат анамуҷа бе аппаратура аккордеон учен аккордеон доира тавла кларнет амхели со буд ма мардак базм кардам айдилиш буровардам кадоме дадер кардам то ҳамин рӯза ма айдилиш буровардагӣ имра ҳеҷ вақтам да душман накардам бо рафта баъди у чанд бор рафта болои ида бо хизмат кардагиам бовар қарздор кардагим бо дер намекардам задержаться мекардам я нақли дигара ман фаҳмидагим устод я нақли дига ман фаҳмидам баъд гуфтан ки туйдор ҳамин хе навозандаҳо пешакӣ рафтан туи хонаву навозандаҳои Сангали Мирзоев баъд устод хай бадтар гуфтан меям баъд навозандаҳо тайёр мекунанд ама чира туй бояд сар шава устод дертар кардан туйдор мебия кушудай воли ман хелиш мекунам воли ман тариш мекунам ҳамин мега яки устод ҳамин хаймошӣ мефурад даҳа гиз ханда ассалому алайкум ма дер кардам биё сар кам устод чо мекунӣ будура хона чойпой бузорӣ яъне одами позитивне ки ту гуфти ку ана ҳамин чиз яъне ки аз чеҳра бисёр вобастагӣ дорад як тайнигаш ҳамин хел гуфт ҷабидугмотмол биҳамин ямин рост пеши микрофон рафтам пеши ханда дига ҳеҷ гуфта наметавонам ала ман биём пеш тоҷи иҷа ма ҳозир 5 минут ҳамин микрофон да ҳамин саркардагӣ қадис бе остановка 2 соати ровна бе остановка хонд як вақти хеле иҷа биё иҷа биё ман намехӯрам мардум баъд вақте ки рақс зад ромад ака дили туйдора ёфтам 100% туйдор ин ҳамита даш гизад я ҳамсояш хеле ҳоли қатита гап мезанем ба ман гуфта ки гуфти ма ҳамсояем гуфтам ҳамсояем бошӣ та туйдор набошӣ ту мара заказ карда набошӣ тура мумкин ҳамин туйда даже файруд кардагӣ нестад боши авқота бухӯ агар байди ман махлуқ набоша хай баъд усуша хитон мефаҳмем Чину бин. Салому алейкум, ман Субҳон Ҷалилов, директори барномаҳои радиои Ватан. Савол ба Сангали Мирзоев ҳамин аст ки миёни сарояндаҳо намояндаҳои касбу кору истеъдоду ҳунарҳои гуногун ҳаст. баъзешон раққосаи хуб ҳастанд, баъзешон навозандаи хубанд, баъзешон шикорчии хубанд, намедонам. Ба назари шумо аз миёни намояндаҳои шоу-бизнес сарояндаҳо кадоми онҳо таксисти хуб мешавад? Субҳон Ҷалилов ман як рӯз як латифа нақлиш кардам ҳамин зангш задам радиода гуфтам ки ҳамин як бача гуфтам миёи остановкада ки як ҳамён ҳамуҷа ғалтидагие ҳамёна мегира ки рӯзда $500 дасета картаи дигаро задав баъд уҷа чӣ хел буд ҳамин касе ягон чи ёфт мегуфтам ки Субҳон Ҷалилов занг бизанем ман занг мезанам ба мега акай Субҳон шумое на маем мо ҳамҷа як каширо гирифтем ҳамин рӯзда ин ҳамин хел $500 ин ҳамин қадар чия хеле чӣ хеле кинем аму ки и Субҳон мега шумо бисёр одами хуб буден бисёр одами хуб буден бисёр хеле акай Субҳон мони гапота пахпах наку ҳамун суруди кайфуем амон ёфтаку ва кайф $500 кайф мегирам ана гуфтани будам ба Субҳонҷон саволш буд ки аз кадом таксисти хуб мешавад ман бовар дорем ки ҳамун одамеро ки дига туй намебаранд дига консертда файруд намекунанд бекор мемона айуда дига таксисти хуб намешавад такси бо мебаранд як чимун чи бетарша анам касера дига ҳамин дида ки як мотумо туй набурданша ҳатман барои 33 да ягон чира прокат бигира кор кардан Чину бин. баръакс нест устод як акун ростига ман қатъи умед бисёр мешинам мехезам
خودت که یکم خطیش تیسته برای خرید اترا مشاهد ایسی سبوکتر او شانا برد تمام آدمای چپانه هم که وقتی که تو گیتار را چپ جول نکنی وای نمیتونه نواخته. من چه پرده قسمت توی وای دیدم وای توش تمام چپ جول برگ و چپانه این تو رو ای پویر میبیا وقتی چپ ما این آواز باید که من نواختنی ماده باید این تو رو اصلا نبین لیکن حسن حیدر وایم گیتار می نوازه کن گو که ایرا بینی که من گیتاری روسته را چپا می نوازم شما اگر روز گیتاری چپا را بیارین ما او را نواخته نمیتونم انا این سی اساسی این خیلی اساسیش نبود یعنی که رنگی ما باری ممکن نباشه اگم بود یکم تباره که او چپانه اینا پول مکردیم انسامبل بیتلز دا چپانه بود لیکن گیتار او چپچون بود خودی ما پول مکردیم اگر گیتار این روسته را بتون نمیتونم من یکی روسته را چپا می نوازم بابا باشید چی خونم برای شما باز یک سرود اول یادآوری کردیم مرحبا ای همون سال کنیم گفتیم که اجاد شد تازه پیش چشم این بچه یک بار همیو شوی چوان چه سرودی اولی ای بله چه سرودی خوبه باز آغاز کنسرت ای همین سرود سال کردیم و بعد وای میکشد سلسله زلفی تو میکند بله انا بعد اگر شما دا میکشد باشد ای عزیزان زندگی رو آمد و رو تو در است دردی آدم دیگر است و دردی عالم دیگر است ای عزیزان زندگی رو آمد و رو تو در است گیرداری زندگی چون تو شی عهد و وفاست گیرداری زندگی چون تو شی عهد و وفاست مرهمی دم دیگر است و سوزی هر دم دیگر است ای عزیزان زندگی رو آمد و رفت و درم لا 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 صدای من سرودی مهر می آید بلند از سرودی من صدایی مهر می آید بلند آتشی دل دیگر است و سوزشی غم دیگر است ای عزیزان زندگی را آمد و رفت و درست ای حبیب است گردشی عمرم اگر سازی خبر ای حبیب است گردشی عمرم اگر سازی خبر خنده گل دیگر است و بزم شبنم دیگر است ای عزیزان زندگی رو آمد و رفت و درست اخیرا با ارکستر انا در کشی امید این آهنگ انا می سرود در هم سرود هم جای افتم آهنگ گفتم که میخونم انا که شجاع میگه که ما چی انا سرودی میکشم با اجازت شما موجود میگم میکنه سلسله زلفی تو خودت خونه در رفتی بگو میکشد میکنن سلسله ای زلفی تو دیوانه مرا میکشد نرگسی مستی تو با میخانه مرا میکنن سلسله ای زلفی تو دیوانه مرا میکشد نرگسی مستی تو با میخانه مرا حواسی دوری بنا گوشی تو دارد دیلی من قدره ای عشق از آن است شد دردانه مرا
ҳаваси дури ба ногӯши ту дорад дили ман қатраи ашк аз он аст чу дурдона маро мекунад силсилаи зулфи ту девона маро мекашад наргиси масти ту ба майхона маро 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 давлате ёба магар дар назари шамиру хаш давлате ёба магар дар назари шамиру хаш куштаву сӯхта ёбад чу парвона маро чу парвона маро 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 диди ки дар суруди ма ҳам мекунад будасту ҳам мекашад мекунад силсилаи зулфи ту девона маро мекашад наргиси масти ту ба майхона маро ҳамин наргиси ман ҳам хафа наша ман хафа Чину бин дар вақти ҳаму мара дар вақти сезоном таклиф кунед мара ягон ту сезонда намеоем тона ягон чи баъд барноматуна баъди соати 12 шав монед мо туя тавом мекунем баъд мешинем чизо ҷамъ ай туи меорам чизо туя ҷамъ монем мехӯрем якҷоя модар як ҷой буд ки ман ки аз ту даст мекашам ҳамихел буд моменте ки гуфт ки агар ҳамро бигирӣ ман тамом ман модарат нестам ту модари ман ҳастӣ модари ман мемонӣ лекин манам духтарам моҳи мард буд ҳамин наврӯзо буд агар не беҳад ҷои хизматам ҳамин подмосковияда беҳад ҷои хизматам зур буд ман дар як клуби ҳамуҷа мо армияда мо дар части мо дед гуфтанӣ набуд бовар кунед у част на 50 та тоҷик дар як ҷо будем бовар кунед беҳтарин ҷо буду ҳамин одами навзан гирифтагӣ ишқи ту кард аз маро девонаю маҷнунизод ҳаст ба дилам ҳаваси дидани ҷамолакан Чину бин